салом ҳамватанони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед, саломат ҳастед. Ҳамватанон, ҳамин вақтҳои охир ба ман бениҳоят зиёд саволҳо метиҳанд, ки чӣ ба ман рӯймол намебандам. Ба ҳамин саволи шумо ман имрӯз ҷавоб метиҳам ва ба боз чанд саволҳои дигаратон ва ба шумо низ мардони муҳтарам ман савол дорам. Барои чӣ шумо куртаҳои дароз напӯшида, салаву ҷомаву ҷелак напӯшида ва видеоҳои духтарони берӯймолу бесатра тамошо мекунед? Барои чӣ? Ман берӯймолам бошам, ман ягон каса дашном намекунам, суханҳои қабеҳ гап намезанам ва кӯшиш мекунам, ки чизе ки медонам ҳамона оддӣ карда ба шумо фаҳмонам. То ҷое ки медонам, то ҷое ки метонам, пешкаши шумо кунам, ки шумо як заррам ки бошад ба худатон фоида гиред. Як заррам ки бошад. Ва шумо аз аввали видео тамошо карда то охираша фақат айби мана меҷӯед ва айби дигар блогерона ва фоҳишаву қанчуқу духтари даҷҷолу проституткаву рӯи сиёҳ гуфтаву ҳамин хел дашномҳои қабеҳ менависед. Аввалумаш ки ман шахси озод ҳастам. Ман интихоб кардагӣ ҳастам, ки бе рӯймол мегардам. ана ҳамин хел либосҳо қатӣ мегардам. То оне ки нахоҳам ки сатр бандам. Ман чанд сол пеш сатр бастагӣ будам ва рӯзу соаташ ки боз биёяд, бо ман сатр мебандам. Ман против сатр нестам, лекин чӣ гуна либосе ки пӯшам напӯшам ман, ба шумо ҳуқуқ наметиҳад ин чиз, ки шумо ба ман дашном тиҳед ё ки ба дигар шахсон низ дашном тиҳед. Барои чӣ ки сатр ман набандам, рӯймол набандам ку, ин ба ман зарар дорад, ба шумо не, ба ман зарар дорад. Лекин дашномҳои шумо ҳам ба шумо зарар дорад, ҳам ба ман зарар дорад, ҳам ба касоне ки шумо онро дашном мекунед ку. Барои чӣ ки дилранҷондан ин аз ҳама феъли бадтарин аст. Мегӯям ку илм омӯхтан ин осон аст. Барои чӣ ки чанда китоб харида хонед ку илм меомӯзед. Лекин маданият доштан ин аз ягон китоб омӯхтан намешавад маданията. Барои чӣ ки маданият ин бо шири модар мебиёяд, бо марг аз бадани шумо дур мешавад. Шумо риш мемонед, худатонро аз худо одамои худошинос меҳисобед. Барои чӣ дашном метиҳед шумо мана? Дар номаш нависагӣ аст Муҳаммад ку, мегӯяд ки чиба бинии ту ин қадар калон аст? Ҳамватан, бинии мара худо офаридагӣ аст. Бинии мара худои тори сар офаридагӣ аст. Ва як духтараки дигарам ҳаст, якта блогери дигарам ҳаст. Барои вай салони либосҳои арӯсӣ дорад. Барои косметикаву барои хӯрокпазию барои ҳамин хел чизо видео карда пешкаши мардум мекунад ку. Мардум ана ҳамун қадар чизои хуба нигоҳ накарда ку, фақат айбда аҳамият метиҳанд. Менависанд, ки бинии ту ин қадар калон аст, рав дав шавқати биният худатро дар ягон ҷо маҳкам кун. Ё ин ки дар бинии ту ман фалон кунам гуфта дашном метиҳад. Ва ана ҳамин маданияти шумо аст. Маданияти касоне ки бо риш дар таги видео ана ҳамин хел комментариҳо мемонанд. Аввалумаш ки шумо ба худо наздик бошед ку, агар ки шумо дар ҳақиқат фикр кунед, ки ҳамин духтари бесатр ин аз худо дур аст, шумо аз ана ҳамин духтарои бесатр ку худатонро дур мекунед. Лекин шумо ин тавр намекунед ку. Шумо видеоро аз аввал то охирашро тамошо мекунед, бас суханҳои қабеҳ менависед. ва чӣ хеле ман гуфтам ку, аввал худатонро иваз кунед. аввал ба худатон як бор дар оина нигоҳ кунед. аввал либосҳои чӣ хеле ки пайғамбарои мо либос мепӯштанд ку, ана ҳамон хел либос пӯшед. Ва аз рӯи Қуръон да ман шумо далел биёред, ки ана дар ҳадис ин тавр навистагӣ аст, ки бояд зан сатр қади бандад, ту як фоҳиша ҳастӣ гуфта, ба ана ин хел суханҳо нависед. Барои ана ҳамин ҳамватанони азиз, то оне ки ман нахоҳам сатр бастан, ман намебандам сатра. Ва суханҳои шумо низ ягон зарра ин интихоби мана иваз намекунад. Ягон зарра. Барои ҳамин худатонро беҳуда азоб натиҳед. аз канали ман подписатся кунед, комментариётонро дур кунед ва рафта аз паси зиндагии худатон шавед. Ва ба касоне ки мегӯянд, ки ман безеб гап мезанам, ё ин ки
ақли гап задан надорам. баъзан касо менависанд ки илтимос хай забони русӣ гап назан. Бо ҷону дил ҳамватанон, касе ки бо сухани нағз гап мезанад ку, ман комментарияи ҳар яктаи шуморо мехонам. Ман бо ҷону дил, ман чандта китоби тоҷикӣ харидагӣ ҳастам, ки ман бо забони тоҷикӣ адабӣ бо маданият гап задана ёд гирам, ки ба шумо форан бошад, мисол ҳамун видеоро гӯш карданаш да, ва кӯшиш мекунам, ки ман ёд гирам забони тоҷикӣ гап заданам. Лекин касоне ки менависанд ки ту як беодоби, ту як бетарбияи, ту як бесаводӣ, охир ман комментарияи худашонро мехонам ку ягон ҳарфи туғрӣ надоранд. Ман 13 сол мешавад, ман бо забони тоҷикӣ навистагӣ нестам. Ман ба забони русӣ хондагиам. Ҳама чизе ки ман медонам ку ман бо забони русӣ хондагиам ва кӯшиш мекунам ки ҳамин донистаи худаман камераро гирён карда, дар камера сиён кардан ҳамватанон ку ин бениҳоят душвор аст. Камера гирён мекунӣ, барои чӣ ки моро аз кӯдакӣ гуфтагӣ ҳастанд ки ҳамсояҳо чӣ мегӯянд. Гуфта ман пешакӣ фикр мекунам оли чӣ мегуфта бошанд, чӣ хел гап занам, ки мисол ба ҳуқуқи ягон инсон нарасам, мисол ягон инсона ягон сахт нарасад да, барои чӣ ки ман нияти ягон инсона дашном кардану суханҳои қабеҳ кардан гуфтан надорам. Ва боз як бори дигар мегӯям, ки касе ки суханҳои қабеҳ қатӣ ба ман насиҳат мекунад, ку мегӯяд ки рав даф шаврои мол банд, ба шумо гуфтанӣ ҳастам, ки шумо равед, даф шавед, ҷомаву ҷелак пӯшед, маданияти тарзи гапзании худатона нағз кунед, баъд комментария нависед. Ба ана он вақта ман суханҳои шуморо гӯш мекунам. Ҳамватанони азиз, ман чанд вақт фикр кардам, ки мумкин ки ман сатр надорам, барои ана ҳамин хел суханҳои қабеҳ дар таги комментариёи ман мардум гап зананда. Лекин чанд рӯз пеш як духтарак бо шавҳари худаш ба пикник рафт. Сёмка кардааст, ки ина мо ба пикник омадем, шавҳарам ба ман хӯрок пухт, ман салат пухтам. Ҳамин хел видеои нағз да, ки мо метавонем ки аз тамоми видеоҳои мардум ку ба худамон як чиз гирем да, як чизи нағз дарс гирем. лекин мардум ба сатри ҳамун зан нигоҳ накарда, ба шавҳардории зан нигоҳ накарда, ку чӣ қадар суханҳои қабеҳ менависанд. ту фоҳиша, баҳор шуд, айни хундарҷӯшият шуд, шуи ту як даюс аст, рав даф шав дар хона худа реклама карда истодаи гуфта, ана ҳамин хел суханҳо менависанд. худо заната бо мегӯям, ҳамун занака, ки вай сатр дорад, куртаи дароз дорад, бо шавҳари худаш видеои нағз карда ба мо пешкаш карда, ки ҳамватанон бинед, ки чӣ дар кор лату кӯб кардан, чӣ дар кор, ки мисол як инсон бинад ҳамонро гӯяд, ки ман чӣ ба бозанам, ҳар рӯз ҷанг мекунам. Ман мехоҳам, ки ана ҳамин хел зиндагӣ дошта бошам. Бигзор камера не, бе камера мехоҳам, ки ана ҳамин хел зиндагии нағз дошта бошам, ки ба пикник равем, суханҳои нағз гап занем, мисол якдигарро ёрдам тем, якдигарро дастгирӣ кунем, якдигарро дӯст дорем. Ана ҳамин хел зиндагӣ мехоҳам дошта бошам. Лекин дар ана ҳамунҷара мардуми мо айби ҳана ҳамун касаро ёфта, бисёр бо ҳамин хели суханҳоро ку занҳо менависанд. Бисёр занҳо ҳамин хел гапҳоро менависанд. Даюс маюс гуфта менависӣ, мегӯ охи ту худат ба як сухани ширини мард зорӣ, ба як сухани ширини мард. Ва занҳо ба ҷое нависанд, ки худоҷон фарзанди мара нест, ана ҳамин хел бахти сафедия. Мара нест, ҳамин хел бахти сафедият, ки зиндагии ширини бо маданият дошта бошем. Лекин не, аз бахилира ку менависам. Ба мегӯям, ки охи мо занҳо, ки ҳамин хел маданияти паст дошта бошем, бахили рӯсиёҳи дилсиёҳ бошем, ку чӣ хели фарзандо аз мо калон ба маданият шуда мебароянд. Ана ҳамин хел мардое, ки бо фоҳишаву қанчуқу рӯсиёҳ гуфта дар таги комментариёи, дар таги видеоҳои дигар духтаро менависанд. ба ҷое ки тамоман тамошо накунад, маъқул нест тамошо накун, туро ҳеҷ кас маҷбур кардагӣ нест. Лекин не, ин мардум фақат аҳамият медиҳад, ки ҳамин лишби рӯмол дошта бошӣ, риш дошта бошӣ. Маданият, ақл, фаросат, тарбия ин чизо аҳамият намедиҳад. Фақат чашм қатӣ. Ва бисёр комментаторони нағз низ ҳастанд, бисёр комментариҳои хуб низ ҳастанд. Ва яктаи аз онҳо бошад, ба фикрам Пулод Ҷалолова ном дорад. Ва ман бениҳоят комментариёш маъқул аст.
ва намедонам вай ки аст, чи аст, чанд сола аст, лекин якчира нағз медонам, ки пеш аз сухан навистан ана ҳамун тамошобини ман 100 бор фикр карда баъд сухан менависад. барои чӣ ки вай инсони бомаданият аст, маданият дорад да. мегӯяд ки ҳамин комментарияи маро бози чанд каси дигар мехонанд, бе аввал фикр кунанд баъд нависанд. ва вақте ки вай фикр карда менависад ку ман мехонам, агар ягон чи навистагӣ бошад бо ман фикрда мезанам, ки чӣ хеле мешида бошад, рост мегӯяд, рост намегӯяд, ман чӣ фикр дорам гуфта фикрда медорад сари ман. вақте ки комментарияи пасти бемаданията мехонам, ку кӣ бошад гуфта, рӯи чӣ хали дошта бошад гуфта, мехоҳам ман ҳамчун психоанализ мегӯям, ки ҳамин рӯяш чӣ хали бошад. мумкин ки ҳамин 50-солагида ку ҳамун инсоне ки гапҳои қабеҳ менависанд, ку линҷо хамидаву ҳамин хеле шавад да, каҷала шавад раванд. барои чӣ ки маданияти дарун дар берун дар сурат вай метиҳад да, ки аз дурун ки одам сиёҳ ки бошад, ам рӯшам хеле сиёҳ шуда рафтан мегӯяд охир. анами хеле ҳамватанони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед ҳамватанон.